мо кор омадем, мо рӯзара чӣ хел мегирем? Ба хотири як моҳи коритон ина бигзор шумо $1000 ёфтед. яки шумо медонед ки миллиард савоба ай даст додед. миллиард савоба ба $1000 шумо бигем тамоми савоба иваз кардед. дар як моҳ бародари азиз, асҳоби пайғамбар хонаошон дар меҳмоншин мешиданд, ба ғайри як гӯем зарфта об ҳичи надоштанд бихӯранд. пайғамбармон мега ҳафтае мешид ки мо ба ду чизи сиёҳ рӯзмона мегзаронидем, яке об, яке хурмо. агар мо ҳамуним тайнона дар ин як моҳи рамазон интихоб мекардам, дисмай кор мекардаму хизмати худома мекардам, дунболашда худо бо баракати дигар медод. ой бо баъзеҳош ҳамин қадар номардан ки муллоҳо мастанд мега ё меган хиёлшон ки дини муллоҳо ай, хиёлшон ки шариата муллоҳо ҷорӣ карданд. ин шариати худо ай. фақат муллоҳо пуштибонӣ мекунанд. бо ҳар мулло ҳам не, бо муллое аст ки ба чени дили шумо гап мезанад барои худша хуб кардан. лекин мо бародари азиз, худои меҳрубон агар ҳамеша ҳамин инсофмона дур накунам, мо хотири худо ай хотири ҳама боло ай. бисёри бародарои мо моҳи рамазона хурдан, ма кор мекунам. ин рамазон гузашт рафт. инак то рамазони дигар худо донад ту зиндаи мурдаи, зиндаам ки бошӣ ту чӣ қадр савоб ай даст дорӣ. мега рӯзадор ба ду чиз хурсанд ай. якум кадом вақт? вақте ки иза афтара фариҳа бифитри. пайғамбар мега якум хурсандии рӯзадор ҳамие ки вақте соати рӯзашукоиш меяд. бин дақиқаро нигаҳ мекунем, тезтар шава хурсандем. ҳамин дастмона тавақта дароз кардем, хурсандӣ фаромон мегирад. як хурсандӣ. дуюм хурсандиш иза лақия раббаҳу фариҳа бисавми. дуюм хурсандиш мегӯям ки вақте худо ҷамолша нишонаш метаҳад, мегӯян ҳамин ҷамол ма нишон доданам ба хотири рӯзатай. ана унҷа мега бо ба рӯза доштанаш хурсанд мешавад ки ман дар ивази рӯза доштанам ҷамоли парвардигор надидам.